рафиқ Сардор, мо лоиҳаи шартномаро бо рафиқонамон пурра мувофиқа кардем. бисёр хуб. саҳмаи бухурӣ ва имзоро ҳам муайян кунем. хуб шудааст. мо бошем лоиҳаи ниҳоиро барои хариди дастгоҳу таҷҳизот омода кардем ва ба шумо албатта пешкаш мекунем. лекин мушкилие дорем. хуб, чӣ мушкилӣ? маблағ ҳанӯз пурра нест. чӣ бояд кард? рафиқ Сардор, чӣ мешавад ки мо маблағи барои ҳаққи истифодаи барқ пешбинишударо истифода барем ва моҳҳои дигар маблағи ҳаққи барқро пардохт кунем? барои чӣ ҳаққи барқ? рафиқ Сардор, охир нақшаи мо ба таъхир меафтад. магар пардохти ҳаққи истифодаи барқ ба таъхир намеафтад? кори мо бе таҷҳизоти нав идома дорад, вале бебарқ як сония ҳам кор карда наметавонем. аввал ҳаққи истифодаи барқро пардохт намудан зарур аст, ана баъд дигару дигар. истифодаи мақсадноку сарфаҷӯёна ва пардохти саривақтӣ ҳаққи истифодаи нерӯи барқ шарти асосӣ ва кафолати таъминоти муназзаму босифати он аст.